салом дуруд дӯстон, хуш омадед ба канали Инглишхона. муҳовараи имрӯзаи мо дар бораи хештабор мебошад. пеш аз он ки ба муҳовара оғоз намоем, бояд якчанд калимаҳои зеринро аз назар гузаронем. Relatives хештабор. Many бисёр. How many чандто. Few якчанд. Aunt ама, хола. Uncle амак, тағо. Other дигар. Really дар ҳақиқат. биёед акнун ба муҳовара оғоз мекунем. Hamza, do you have many relatives? Hamza, do you have many relatives? Yes, I think so. Бале, чунин фикр мекунам. Where do you have relatives? Where do you have relatives? шумо дар куҷо хештабор доред? I have relatives in our town. I have relatives in our town. мо дар шаҳри худамон хештабор дорем. And in other towns. дар дигар шаҳр чӣ? I have few relatives in Rasht. I have few relatives in Rasht. ман дар Расht якчанд хештабор дорам. Do you have any cousins? Do you have any cousins? шумо ягон ҷиян доред? Yes, I have many cousins. Yes, I have many cousins. бале, ман ҷиянҳои бисёр дорам. Really дар ҳақиқат? Yes, because I have many uncles and aunts. Yes, because I have many uncles and aunts. бале, чунки ман бисёр амаку тағо дорам. How many aunts do you have? How many aunts do you have? шумо чанд ама доред? I have 4 aunts. I have 4 aunts. ман 4 ама дорам. дӯстони гиромӣ, барои тамошо кардани муҳовараҳои навбатӣ аз канали Инглишхона пайгирӣ намоед. боқӣ саломат бошед. See you next time.